شدم خارون داره شام زنی از من رسمش برانجام دیدی خیلی نزدیک چی میشه؟ نمیدونم. دیدی نمیدونم. خلق گوید جان من آسوده و آرام باش، خاکگیری زر شود، رحمت بر استاد و پدر. دوستی عزیزی من، همکرسی عزیزی من در اینجا حضور دارم، نوروز جان. قرضه که بلند بزنیم برای نوروز جان. بزم ما را باز اینا توی هم سرشید اینا ای خودی دشت جوم ای قشلاق روی کاش آوردم خودی قشلاق تلوهی میگن اینجا کلوب. نفران در غریبیان برای گذشتن گرانیتسا شرکت مویدین اینا رقماشون مرحمت زنگ بزنین، البته که در خدمت شما. واقعی سربلند و خانواد باشید مردم غریب، خداوند نگهبانی همه ما و شما. اونو کوهی که میبینید کوه افغانستان ای ای دشت جوم عروسا گرفتیم آمدیم. اگه دراز نشه گفته قسمی دو کدام شه. اینجا یاغو میگن، اینجا دچای یاغو، اینجا دچای. اینو ببینید خرما رو ببینید چه خوشگل خرما رو دیدستیم بچه‌ها. خب دوما عروس اومد، همه کسی اینجا جمع شدیم. خب این دوما عروس اومدن، همه کسی اینجا ده، این مهمان ده. این همه کسی جمع شدیم، حرکت میکنیم. خب دامادای وزیر گره نیانده، دامادای وزیر اینا جیانه بی دامادای وزیر با خودشون عدل نه قطی عروس قطی میشن، نه عروس قطی عدل نمیشن. دیدین عروس و داماد عدل ندار ماشین خودشون های نکرد. آه دامادو حکم خلاوزی نه همه کسا فرامدیم. اینا ماشین ما قطی، اینا ماشینی ما نه هست، اینا ماشینی ما. دیدین بچه‌ها ماشین این ماشین چیسته برای همین قاعده ماشین ما دیوانه شد. حرکت میکنیم، حرکت میکنیم. جماعت دهات دشت جوم. اوف خیلی نشیم حرکت میکنیم. این نیمی ماشینا ماشینای ما نیست، اونو ماشینا تاکسی هن. همه کسی این همینجا رفتیم یک کلیپ کردیم. ای شاباش حرکت کرد ها. پریده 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 پریده. یا بسم الله رفتیم. ای تاکسی ها رو بی رفتم پیش پیش. ایده میشه ایده میشه. نه رو پرو افغانستان نه رو پرو. نه بار برداریم. چی نگه نگه کنم یا مگر نیست کن. کامرا چی رو بیرامش، کامرا چی رو بی کاتاری اوپن کالش رو کامرا چی رو بیرامش. اوه هایک هایک هایک. اون طرف افغانستان هم خیلی اون طرف افغانستان ها، دایره اون طرف افغانستان. نه اینا تیلو کور کیسن چیکار کیسن اینجا چی رو بیرامش. نگاه نگاه نگاه. عروس آوردن، عروس آوردن. این آوردن توی مبارک شوا. Эй бачо туй болои туй ай нигоҳ ки айси арӯси дига. Эй айси арӯси дига ина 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 шаймо ай тараф. Шаймо дар ин тараф. Ина ҳамин рӯзи шанбе якшанбе меша, э дига туй айда хурсандӣ. Бояд ҷошта омадем ини хеле нигоҳ. Сагоро бихади гӯсфанд. Ина туй ҳам сар шид. Ина ай худи дашти ҷум, ай қишлоқи рӯи каш овардем. Худи қишлоқи тиллоҳӣ меган иҷара Кулоб. Қишлоқи тиллоҳӣ. Эй иҷара агар дидаста бошен, иҷара. Эй ани масҷидта дидаста бошен, иҷа Пашадара ай бачо. Пашадара ини поёнда бозори Моида Чайда меган ку Моида Чайда. Ини поён, ани тараф аэропорти Кулоб. Ин 76 тестай хулоса. 76 тестай, баъд ай 76-тан баъд ай намози шом баъзму бозӣ сар мешавад дар Кулоб Пашадара. Эвай қишлоқи тиллоҳӣ. Ура, давдав, дунгудав, туй. Туй муборак шав. Бозам дуогӯем ки дар хонадони ҳама ҷавонои тоҷик туй бошад, тамошо бошад, ҳама соҳиби зан шавад, духтарако соҳиби шавҳар шавад. Туй муборак шавад. Як қарсаки баланд мезанем, қарсаки баланд бари Наврӯзҷон. Ҳамкурси азизум, зинда бош Наврӯзҷон, овозат ҳеҷ гоҳ хастагиро набина. Паҳ паҳ паҳ, рӯзи хурсандӣ, рӯзи муборак. Даставвал вилояти Хатлон дем, лекин дар инҷа мардум ай куҷо омадага, ай худи рӯи каш. Ҳастан ай рӯи каш, қарсак бизан ху мардуми рӯи каш. Ин мардуми рӯи каш омада дар ин рӯи раҳ кашокаш кашокаш. Аки шабача ҳамҷа ҳасте, шабача. Зиндагиро ая билингиш худат биқабо, ая лингиш янгам иса бикаш, усу бикаш. Аробаи зиндагиро худат бикаш аку. Шабача қарсаки баланд бар шабача мезанӣ. Аробаи зиндагиро мустаҳкам меқапию мекашӣ. Ин зиндагӣ худаш ҳамия чиқирию пастию баландиҳо дорад. Додари азиз Эраҷон, дар чиқирию пастию баландии зиндагӣ обу тоб биё. Ҳама вақт дар хизмати падару модар, хусуру хуштоман бош. Номбардори миллату номбардори ватан бош. Ҳама вақт сарбаланд бош. Мо дуогӯи онем ки дар оянда дар тӯи фарзандон бобинем, сарҷам хуши хурсандӣ кунем. Дуогӯи онем ки арӯси бо паю қадам бошанд дар ин хонадони домод. Фарзандони солим ба дунё биёранд. Ҳама вақт фарзандони шумо парчамбардорони миллат бошанд. Бозам тӯй муборак бошад. Қарсаки баланд мезанем бари хурсандию бари тӯй. Тӯй муборак шавад. Албатта дар ин рӯзҳои хурсандӣ, дар ин рӯзҳои фаромӯшашавандаи ҳаёт, вилояти Хатлон, шаҳри Кулоб ва инҷа қишлоқи тиллоӣ дар худи Умари Хайёме ма ин навистаги хино ӯ Хайём ина диди Умари Хайём, кӯчаи Умари Хайём даем. Тӯй муборак шава. Мо дуогӯёнем ки дар хонадони ҳар яки шумо тӯй бошад, тамошо бошад, хурсандӣ бошад, ҳама вақт дар лабони модаромон ханда ҳувайдо бошад, зинда бошад. Гап нест, ин ака додаракомо хандоварӣ мегӯям ки ман додаракомо чӣ бигӯм дига ина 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 Фақат додаракои азиз бихонед, бихонед, бо ҳама забонҳо ҳарф задана ёд бигиред, немисиро ёд бигиред, хитоиро ёд бигиред, англисиро ёд бигиред. Ин ҳамҷа чӣ навистага медонӣ? Ина навистагиш худтам намедонӣ. Агар бидонӣ ку ина армани хай ништа чӣ навистага ина? Диден ина, диден ина, як соат мехонед. Анам я додарак манам хеле я футболкаранам хеле пешашда чӣ навистага намедонам, хеле катагӣ када рафтеста. Хондем навистага ки ин футболка барои занакҳои ҳомиладор. Мана додарам пӯшида катагӣ када гашта. Ин хеле дочи габана баромада, ким хеле гурӯҳ бало омада, дигар напӯшиди хеле чизора. Анам хеле чизора дигар напӯшиди. Ана ки додаракҳои азиз, хоҳаракҳои азиз, дафшин тезай сана. Тез кунед. Сана кушода кунед. Шӯхӣ мекунам, шӯхӣ мекунам, лекин фақат бихонем. Фаҳмидед додаракҳои азиз? Ҳоли давр даври шумоа. Оянда давлати мо дар дасти шумо. Фақат бихонед, бо ҳама забонҳо ёд бигиред. Хитоӣ, ина хитоӣ гап зада метонед нагунта. Ина дидед, англисӣ гап зада метонед. Хеле урусӣ гап зада метонед. Хеле не знаю чӣ мешавад? Намедонам. Диди намедонам. Не знаю чӣ мешавад ба забони тоҷик? Намедонам. Ина диди я бесавод намедонам. Намедонӣ чӣ гап мезанӣ бо агани? Дӯсти азизи ман, ҳамкурси азизи ман дар инҷа ҳузур дорам. Наврӯзҷон, қарсаки баланд мезанем барои Наврӯзҷон. Базми моро бозам гулгул шукуфон мегардонад, таронаҳои базмона, ҷазмона, туёна, якта базми кулобӣ, найбазм, курбазм ман бигем барои шумо мекунам. Рақсу бозӣ мекунему хушиву хурсандӣ мекунем. Марҳамат.